ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар Москва турнири калони ACA 150 баргузор гардид ки дар он варзигари машҳури тоҷик Аъзам Ғафоров дар октагон бо варзигар аз Русия Азамат Пушуков вохӯрд ва дар ин навор мо ба шумо абзори ин муҳорибаро пешкаш мекунем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати Шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. бояд қайд кард ки муҳориба дар вазни 57 килограмм баргузор гардид ва муҳорибаи сераунда буд ва биён мебинем ки дар ин муҳориба ки ғолиб шуд. якум раунд оғоз шуд. ҷангоҳаро дар маркази қафас истода ба якдигар зарбазанӣ мекарданд. Азамат зарбазаниро бо дастон сар кард, Ғафоров боша бо зарбаҳои по. ҷангоҳаро дар маркази қафас истода ба якдигар зарбаҳои хеле сахт мезаданд ва бояд гуфт ки дар ин зарбазанӣ Аъзам чолоктар ба назар мерасид ва зарбаҳои ӯ ҳам дақиқ ва ҳам вазнин буданд. ҳамин гуна ҷангоҳаро дар маркази қафас истода зарбазанӣ мекарданд ва дар охири раунд Азамат Аъзамро ба бозии худ даъват кард, яъне рӯ ба рӯ истода зарбазаниро оғоз кард ва ҳамин ки ҷангоҳаро рӯ ба рӯ истода зарбазанӣ карданд, Азамат якчанд зарбаҳои сахти худро ба Аъзам зад ки Аъзам қариб буд ки ба нокдаун афтад, аммо Аъзам худро ба даст гирифта дарҳол ба клинч гузашт ва баъди якчанд сония раунд ба анҷом расид. беҳтарин якум раунд ва маълум нест ки якум раундро кӣ гирифт. дуюм раундро ҷангоҳаро хеле фаъолона сар карданд. аз оғози раунд Аъзам ба рақиб ҳамла карда зарбаҳои сахти худро мерасонд. Азамат боша беҷавоб намемонд, ӯ низ зарба мезад, аммо Аъзам ҳам дақиқтар буд ва ҳам зарбаҳои зиёдтар мезад. баъди якчанд сония Аъзам Ғафоров бо як зарбаи сахти худ Азаматро ба нокдауни ростӣ равон кард ва дарҳол ба ӯ ҳамла карда хост ки муҳорибаро ба анҷом расонад, аммо Пушуков ба худ омад ва боз ҷангоҳаро муҳорибаро дар маркази қафас идома доданд. ҳамин гуна баъди якчанд сонияи зарбазанӣ Аъзам бо як зарбаи сахти худ рақибро ба нокаут равон кард ки ҳатто довар нафаҳмид ки чӣ кор рух дод. ҳамин гуна Аъзам Ғафоров дар дуюм раунд бо тариқи нокаут ғалабаи хеле дурахшон ба даст овард. ин ғалаба барои Аъзам Ғафоров хеле ғалабаи муҳим буд. мо Аъзам Ғафоров даста ва ҳамаи мухлисони тоҷик ҳамаи шуморо дӯстон табрик мекунем. ҳатман фикр ақидаотонро нависед дар комментари Аъзам Ғафоровро табрик кунед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.